салом дӯстон, вақтҳои охир дар канал негатив бисёр дида мешавад. дӯстони азиз, мехоҳам ба маълумоти шумо расонам ки канали мо канали хабарӣ аст. мо аз пеши худ ягон чиз намебуфем. ҳар хабаре ки мо пешниҳоди шумо мекунем сарчашмаи худро дорад ва мо онро дар хабар мегӯем. ҳамаи хабарҳои пешниҳод кардаи мо дар тамоми сомонаҳои дигари ҷаҳонӣ нашр ва пахш мешаванд. мо ягона шабакае нестем ки чунин хабарро мерасонем. интихоб аз шумост. хоҳед қабул кунед, нахоҳед метавонед сарчашмаҳои дигари хабарро бинед. мо ягон касро маҷбур накардем. хабари аниқ танҳо дар лаҳзаи расмӣ будани хабар мешавад. то расман маълум нашудан ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки ин аниқ аст ё ин ки не. фабрицио романо соли гузашта дар бораи гузариши роналдо ба беш аз 20 даста хабар дод. ягонташ дуруст набаромад. хабари дақиқро пайдо кардан кори мо нест. кори мо ба шумо расонидани хабар аст. мо инсайдер нестем. мо канали хабарӣ ҳастем. ин фарқиятро эҳсос намоед ва аз видеои мо ҳаловат баред. дӯстон, футболи бошгоҳӣ баъди ҷоми ҷаҳон баргашт ва моро то рақобатҳо интизор мебошад. дар англия моро рақобат байни ду лидери ҷадвал арсенал ва ньюкасл интизор аст. манчестер юнайтед дар олд траффорд бормундро пешвоз мегирад. дар серия а бозии давр байни интер ва наполи мегузарад. чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд. тамошои бозиҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Деян Лоурен карьераи худро дар дастаи Лиони кишвари Фаронса идома медиҳад. ин хабари расмӣ ва дақиқ аст, чунки расман эълон гардааст. Зенит ба Лоурен изҳори миннатдорӣ карда дифогари хорватиро гусел намуд. Лион хабар дод ки шартнома бо футболбози 33 сола то тобистони соли 2023 муҳлат хоҳад дошт. Лоурен ҳамроҳ бо мунтахаби Хорватия дар ҷоми ҷаҳон ба гирифтани мақоми сеюм даст ёфт ва дар хати дифоъ пайваста ба майдон меомад. Лион барои ҷалби футболбози хати ҳимоят танҳо 2 миллион евро сарф намуд. гузариши ӯ аз чемпионати Русия ба Фаронса қадам ба пеш аст. гузашта аз ин Лоурен ба клуби машҳури фаронсавӣ гузашт, на ба дастаи номаълум. Лион дар ҳайаташ бозингарони саршиносро аз қабили Александр Ляказет ва дигарон дорад. қаблан ҳам ситораҳои дурахшон хеле зиёд аз ин мактаб мегузаштанд. барои ҷавонон дастаи Лион марҳилаи олии гузаштан аз як зина ба зинаи дигар мебошад. ба Лоурен ҳама ин камтар рабт дорад, вале як чиз аён аст ки ин футболбоз профессионали ҳақиқӣ аст. ӯ ҳамеша кори худро дар сатҳи муайян анҷом медиҳад. Лоурен барои ба мусобиқаҳои аврупоӣ роҳ ёфтани дастаи Лион метавонад кӯмаки хуб расонад. айни ҳол ин даста дар зинаи 8-уми чемпионати Фаронса қарор дорад. Рафиня метавонад ба премер-лигаи Англия баргардад. Манчестер Сити аз кишвари Албиони туманолуд бисёр даводави сахт барои ба сафи худ ҷалб кардани ин бозингари бразилӣ карда истодааст. аввал бояд фаромӯш накунем ки Барселона барои овардани ин футболбоз ба Каталония аз хазинаи худ 58 миллион евроро ба Лидс дод. ин маълумот барои он оварда шуд ки Манчестер Сити ба дастаи Каталония пули калон пардохт хоҳад кард. чаро Каталониё розӣ шуданд то Рафиня ба фурӯш гузошта шавад? Сармураббии нилнориҳо хави ба ин бозингар умедҳои калон надорад. аз ин лиёз Рафиня ба феҳристи фурӯхташавандаҳо ворид гардид. аз фурӯши ӯ Каталониё метавонанд на танҳо маблағро ба даст оранд, балки ҳаятро ҳам қавитар созанд. мағзи масъала инҷост ки барои Рафиня дастаи Каталонӣ метавонад на пул, балки футболбозони алоҳидаи Манчестер Ситиро аз роҳбарияти ин клуб талаб кунад. гап пеш аз ҳама сари Бернардо Силва ва Жоа Кансело меравад. ғайр аз Манчестер Сити ҳамчунин Челси ҳам кӯшиши харидории Рафиняро хоҳад кард. онҳо аз мавсими гузашта дар талоши ҷалби Рафиня мебошанд, вале он замон бозингари бразилӣ Барселонаро интихоб кард. орзуи бозӣ кардан дар Барса барои Рафиня ҷомаи амал пӯшид, аммо он метавонад кӯтоҳмуддат бошад. дарвозабони мунтахаби Марокаш ва дастаи Севилия Ёсин Бону ба дастҳои зиёд аҷиб аст, аммо шумораи топҳо дар байни онҳо рӯз то рӯз бештар мешавад. айни ҳол Манчестер Юнайтед ҳам ба дастҳои дигари талабгори ин дарвозабон ҳамроҳ шудааст. Давид де Хеа мардакӣ рафтанӣ аст. ӯ баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ қарордодаш тамом мешавад. тавре хабар медиҳанд ин футболбоз шартномаашро тамдид намекунад ва ҷониби Манчестер Юнайтед ҳам ҳавасманд нест ки қарордоди де Хеа идома дода шавад. барои ин Давид тобистони соли ҷорӣ ба ҳайси агенти озод метавонад аз МЮ равад. Манчестериро лозим мешавад то бо топҳои дигар мубориза барад ки барояшон ҷалби Бону муҳимтар аст.
барои мисол яке аз талабгорони асосии дарвозабони марокашӣ дастаи бавария ба ҳисоб меравад. Дарвозабони асосии ин тим Мануэл Нойер пояш шикаст ва ҳанӯз дар ҷараёни ҷоми ҷаҳон таваҷҷӯҳи мюнхениҳо ба Ёсин Бону маълум буд ва аммо Бавария барои ҷалби бозингарон пули калонро харҷ намекунад. Аз ин нуқтаи назар Манчестер Юнайтед метавонад дарси алоҳида гузаронад ки чӣ гуна барои овардани Антонио садҳо миллион сарф мешаванд. Рафтани Роналдо ба дастаи Ал-Наср на танҳо як рафтани хушку холӣ будааст. Дар зери коса нимкоса ҳам вуҷуд дорад. Тавассути дастаи кишвари Арабистони Саудӣ Криштиану Роналдо метавонад ба Лигаи Чемпионҳо баргардад. Шумо ҳайрон мешавед ки чӣ тавр дастаи Осиё дар Лигаи Чемпионҳои Аврупо бозӣ мекунад. Ҳамашро мефаҳмонем. Тибқи хабарҳо дар қарордоди Криштиану Роналдо бо дастаи кишвари Арабистони Саудӣ банде аст ки тибқи он Криштиану дар сурати баромадани Ньюкасл ба Лигаи Чемпионҳо ба сафи ин даста ба аренда меравад. Мулкдорони Ньюкаслро шумо медонед киё ҳастанд? Фонд аз Арабистони Саудӣ. Аҷиб ин ки Ньюкасл худ дар ин бора хабар дорад ё ин ки не. Тасаввур кунед ки бозингарони ин тим заҳмату талош карда дар охири мавсим рохати Лигаи Чемпионҳоро моли худ мекунанд. Пас аз чанде Роналдоро оварда мегӯянд ки ин бозингар футболбози асосии даста бояд шавад. Метавон ба Роналдо муносибати гуногун дошт, аммо дар як чиз ӯ бояд намунаи ибрат бошад. Бинед ки ин футболбоз чӣ гуна мехоҳад дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад. Барои ба мақсад расидан ӯ ба ҳамаи кор қодир аст ва ҳамаи роҳҳои эҳтимолиро ҷустуҷӯ дорад. Дар Лигаи Чемпионҳо нишонзани беҳтарин айни замон маҳз Роналдо мебошад. Ӯ 140 гол дорад. Таъқибгари асосии ӯ Лео Месси ба ҳисоб меравад ки дар ҳисобаш 129 голро сабт намудааст. Роналдо мехоҳад статуси беҳтарин нишонзан дар таърихи Лигаи Чемпионҳоро нигоҳ дорад. Барои ҳамин ҳам ӯ тамоми роҳу устои роҳ ёфтан ба ин мусобиқаро ҷустуҷӯ дорад. Ньюкасл айни ҳол дар Премер Лигаи Англия дар зинаи сеюм қарор дорад. Дастаи мазкур баъд аз он ки Эдди Хауро ба вазифа таъин кард, хеле баромади олӣ нишон дода истодааст. Агар даста ба Лигаи Чемпионҳо рохат гирад, ҳайат ҳам бояд қавӣ шавад. Шояд будани Роналдо дар чунин даста ба фоидаи кор ҳам шавад. Ба ҳамин тамом боридонам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хайр бордорон дар паноҳи Аллоҳ.